моҳи сентябри соли 2020 боз як кӯдаки бемор дар шӯъбаи ҷарроҳии дил бистарӣ гашт. ба унвони барномаи хайриявии Ормон, модараш истиқоматкунандаи ҷамоати овчиқалашии ноҳияи бобоҷон Гафуров Зайнура Ҷумаева муроҷиат намуд. писарчааш Субхиддини 1 сола ташхиси нуқсони модарзодии дил, маҷрои кушодаи шараёнӣ дорад. барои шифо ёфтани кӯдак, гузаронидани амалиёти ҷарроҳии бастани маҷрои кушодаи шараёнӣ лозим аст. тибқи маълумотномаи тиббӣ, арзиши хароҷоти амалиёти ҷарроҳӣ 14 000 сомониро ташкил медиҳад. лек волидайни кӯдак барои пардохт ҳоло имконияти молӣ надоранд. аввал ҳамин нафасгириш ваз бин ду маротиба нафас мекашад. сони ҳамин вай детский больница ҳамин зимистонаш ки детский больница 2 ҳафта нағз мегардад. баъди 1 ҳафташ бо ҳамин хархар рӯи нафасаш вайкти балғам ки пур мешад. детский больница хо рафтим. мин зимистонанда вай ганда вазбин шуд, реаниматсиони фронтим амунҷанд. гуфтан ки хеле рӯи хунаш рӯз гуфта вай кадам, дилаш рӯи хунаш рӯз гуфтан. операция кунитон гуфтан ба деқонов багрон омдим. гуфтан ки мехе вай операция кадан дакор ине ду мал ва хотон ҳай гуфтан. ман ба шароитомо набуд шуҳова муроҷиат кардим. тез мезанад дилаш тез мезанад, ачуш брон мегӯд. тез мезанад дилаш. ну кам как ҷӯла кунад, агар уҷи маълум мешад сараш ҳам ту мемонад дам мегирад ду баъд кам как сун бо ҷӯла мекунад. бозӣ мекунад, ҷӯла мекунад, амунҷанда сараш ҳам ту вайби мемонад ту монда мешад. амунҷанда диломан чаҳишта мебрад. мен бачам нақш шавад гӯмша бахӯрм шаб рӯз нақш шаваду ҳама мо вай хурсанд шавем. барномаи Ормон ба номи кӯдаки бемор Субхиддини Суҳробзода аксияи хайриявӣ эълон менамояд. муштариёни ширкати мобилии Тисел, ZET-мобайл, Вавилон-мобайл ва МегаФон Тоҷикистон чун ҳамешагӣ ба рақами кӯтоҳи 1519 занг занед ва дар ҷамъоварии маблағи лозима кӯмак намоед. Ормон пайгири ин мавзӯъ аст. пайгири барномаи Ормон бошед. пас аз намоиши як барномаи Ормон дар тақдири Субхиддини 1 сола низ гардиши мусбӣ ба амал омад. маблағ дар ҳаҷми 14 000 сомонӣ барои пардохти арзиши хароҷоти ҷарроҳии кӯдак дар муддати кӯтоҳ ба даст омаду писарча имконияти ҷарроҳӣ шуданро пайдо намуд. амалиёти ҷарроҳӣ санаи 2 октябри соли 2020 дар Маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии дилу рагҳои вилоятӣ Суғд бе ягон душворӣ гузашт. марҳилаи пас аз ҷарроҳӣ низ тибқи иттилои табибон беориза паси сар шуд. модари Субҳиддин ба табибон ва кулли мардуми саховатпешаи диёр барои кӯмаку дастгирӣ дуруд ва сипос мегӯяд. нас баъди операция нас вай раҳраво мегӯд рамиравонам мен калидор ба این سحری هم من راهروانده انچه راهروانده آمده وای کدم نه حالتش ناز پیشتره مونده شوی نیست ناز نتونم همین کلاپنش همینجا شده روی خونشه. مردمی تاجیکستان به رحمت که همین قدم من یاردم کردن یک سمشان 1000 سامان شود سیمای مستقلی حکم بیام رحمت همین برنامه که شده من موبایل نگاهی چندین تا من بچه های زیاد کردن خطوری به من بچه منان زیاد شد رحمت همشون به دخترها و یا من رحمت ناز نگاه کردن همشون زندگاه همشون مستره ها همشون به رحمت همشون ناز نگاه کردن تیز میزد و پیش از اپراسکنی بعد اپراسکن ناز لوگ نشدوز خیلی سرمانی بود که ما که بازی کده لوگ شده سرش میمونی خیلی ناز حاضر به ناز خیلیت خداش پاپ که دیگیش نی
رگامی که شکنن اگر جون میدادن. саломатии фарзанд барои ҳар як волидайн хушбахтӣ ва неъмати бебаҳост. хушнудем ки тавассути барномаи хайриявии Ормон боз як кӯдаки маъсум шифо ёфта, ормони боз як модар амалӣ гашт. барномаи Ормон пайгирандаи корҳои неку савоб аст. чун ҳамешагӣ ба рақами кӯтоҳи 1519 занг занед ва пайгири барномаи Ормон бошед.